омӯхтани рӯйдодҳои таърихиву фарҳангии зиндагиномаи шахсиятҳои сарсупурдаи миллат суханварон, адибону гузаштаву имрӯз чеҳраҳои баргузидаи адабӣ имкон медиҳад, ки фардои миллати мо зиндагии ободу пурмазмунро сазовор гардад ва махсусан ҷавонону наврасон дар пайравии ин бузургон роҳи дурусти ҳаётро интихоб намоянд. маҳфили илмиву адабии ганҷи сухан аввалин маротиба моҳи апрели соли 2004 таҳия ва пахш гардидааст ва то имрӯз тамошобинону мухлисони зиёд дорад. ҳадафи таҳия ва пешкаши барномаи мазкур ин шиносоӣ бо фаъолияти эҷодӣ ва зиндагиномаи аҳли илму адаб, тарбияи насли наврасу ҷавон дар рӯҳияи хештаншиносӣ, тарғиби фарҳанги миллӣ ва тарбияи навқаламон мебошад. барномаи навбатӣ, яъне 212-уми маҳфили илмиву адабии ганҷи сухан дар толори коллеҷи тиббии шаҳри Хуҷанд ба номи профессор Юсуф Исхоқӣ, ки ба 70-солагии таъсисёбӣ бахши суғдии иттифоқи нависандагони вилоят, 50-солагии фаъолият ва 70-солагии шоири халқии Тоҷикистон, журналист ва раиси шуъбаи суғдии иттифоқи нависандагони Тоҷикистон дар вилояти Суғд Аҳмадҷони Раҳматзод бахшида шуда буд баргузор гардид. дар ин маҳфил шоирону нависандагон, аҳли илму зиё, устодони донишгоҳу донишкадаҳои олӣ, пайвандони соҳибҷашн, устодону омӯзгорон ва донишҷӯёни коллеҷи тиббии шаҳри Хуҷанд иштирок намуданд. маҳфил бо суханронии Саидмурод Саидов оғоз гардида қайд карда шуд, ки бахши суғдии иттифоқи нависандагони Тоҷикистон дар вилоят соли 1953 таъсис ёфта то ба имрӯз шогирдони зиёдро тарбия намудааст. илова гардид, ки ҳамчунин дар ин макони илму адаб устодону шоирону нависандагони кишвар китобҳои зиёди сиёсиву фарҳангиро аз чоп бароварданд, ки дар тарбияи насли наврасу ҷавон бедор намудани ҳисси ватандӯстӣ дар қалби ҳар нафар сокини Тоҷикистони соҳибистиқлол, китобҳои зиёди баёнгари таърихи соҳибистиқлолӣ, дастовардҳои замони истиқлол, 30 баҳори истиқлол, водии имкониятҳо ва чандин китобҳои дигарро бо забонҳои тоҷикӣ, русӣ ва англисӣ аз чоп бароварданд. дар маҳфили 212-уми ганҷи сухан намояндаи мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии вилояти Суғд доктори илмҳои филологӣ Тоҷибой Султонзода суханронӣ намуда соҳибҷашнро аз номи мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии вилояти Суғд табрик намуда иброз дошт, ки Аҳмадҷони Раҳматзод тӯли солҳои эҷодӣ ва фаъолияти худ дар бахши суғдии иттифоқи нависандагони вилоят корҳои зиёдеро ба анҷом расонидааст, ки воқеан имрӯзҳо аз ашъори соҳибҷашн муассисаҳои олӣ, касбӣ, корхонаву идораҳо истифода мебаранд ва эҷодиёти Аҳмадҷони Раҳматзод дар худшиносии миллӣ саҳми арзанда мегузорад. директори муассисаи давлатии таълимии коллеҷи тиббии шаҳри Хуҷанд ба номи Исҳоқи Юсуф, номзади илмҳои тиб Мавлонзода Алимат Ҳақбердӣ дар баромади худ қайд кард, ки итминони комил дорам, ки маҳфили имрӯза барои баландбардоштани ҳисси худшиносии миллӣ, рӯ овардан ба маънавиёт, арҷ гузоштан ба сухани дилбастагӣ ба китоб такони бузурге хоҳад бахшид. дар идомаи маҳфил бахши навгонии илму адабӣ пешкаш гардид, ки дар он китобҳои тозанашр муаррифӣ карда шуд. Саидмурод Саидов, номзади илмҳои филологӣ, доценти донишгоҳи давлатии Хуҷанд ба номи академик Бобоҷон Ғафуров доир ба нақши шуъбаи суғдӣ иттифоқи нависандагони Тоҷикистон дар рушди адабиёт ва илми кишвар суханронӣ намуда қайд кард, ки дар рушди адабиёти замони соҳибистиқлолӣ нақши пешвои миллат муҳиму назаррас мебошад. дар бахши минбари андеша шоирону нависандагон ва устодони донишгоҳи давлатии Хуҷанд ба номи академик Бобоҷон Ғафуров дар мавзӯъҳои нақши адабиёти муосир дар замони соҳибистиқлолӣ, китоб ганҷи бебаҳо, таъсири сухан, фаъолияти шуъбаи суғдии иттифоқи нависандагони Тоҷикистон, нақши адабиёт дар тарбияи фарзанд ва дигар мавзӯъҳо суханронӣ намуданд. бояд зикр намуд, ки мавҷудияти маҳфили илмиву адабии ганҷи сухан, ки наздик ба 20 сол инҷониб дар вилояти Суғд бо маром фаъолият дорад, натиҷаи сиёсати маънавипарастии сарвари давлат ва роҳнамоиҳои бевоситаи мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии вилояти Суғд маҳсуб меёбад. дар зарфи роҳбарии худ ба шӯъбаи суғдии иттифоқи нависандагон дар таълиму тарбияи бисёр ҷавонони эҷодкор саҳми арзанда гирифтанд ва муҳимтарин хизмати эшон аз ин иборат аст, ки дар зарфи 20 сол зиёда аз 200 китоб дар таҳияву вирусдории Аҳмадҷони Раҳматзод бо сифати аъло аз чоп баромад. китобҳои раиси муҳтарами вилояти Суғд Раҷаббой Аҳмадзода, оила асоси ватандорӣ, девони Камоли Хуҷандӣ, девони Нақибхони Туғрал, девони шоира Фарзона, девони Лоиқ Ширалӣ, устод Лоиқ Ширалӣ ва дигарон бо заҳмату ҳиммати Аҳмадҷони Раҳматзод чоп гардид. дигар аз ин ки як силсила китобҳои иҷтимоиву сиёсӣ дар бораи иҷлосии 16-уми шӯрои олии ҷумҳурии Тоҷикистон, иҷлосия парвозгоҳи пешвои миллат, адолатпаноҳ, Тоҷикистон нурборон мешавад, маориф ояндаи Тоҷикистон ва ғайра аз кӯшишу заҳматҳои Аҳмадҷони Раҳматзод рӯи чоп ро дид. 30 баҳори истиқлол низ дар ин
ردیف است. من فکر میکنم که این محفل برای تعلیم و تربیت دانشجویان، برای زباندانی، برای از تاریخ و فرهنگ خلق خود آگاه شدن بسیار کمک میکنه. ما امروز دانشجویان سرفراز از آن هستیم که در کالج ما چنین برآمدی پرشکوه برگزار گردید ایستاده است. در این برآمد ما بسیار از چیزهای نو از ادبیات ها و عالمان شاعران فهمیدیم. محفل ما خیلی زیبا برگزار گردید و در آن دانشجویان برآمد کردند خیلی بالیاقت و پرمضمون. امروز این محفل در پر کردن فضای علمی، فرهنگی و ادبی کشور نقش بارز دارد. محفل 212 گنج سخن به استقبال 70 سالگی شعبه سعودی اتفاق نویسندگان تاجیکستان و 50 سالگی فعالیت ایجادی شاعر خلقی تاجیکستان برنده جایزه دولتی به نام ابابلوی رودکی استاد احمدجان رحمتزاد با سخنرانی صاحب جشن و برگزاری برنامه کنسرتی به انجام رسید. قدرت‌الله رحمت‌الله، دلیر علیشیرزاده، اخبار.